ассалому алайкум катбанувани азиз. имрӯз мехоҳам тарзи таҳияи мурғбирён бо равиши хеле осон ва хушмаззаро пешниҳод кунам. гӯшти синаи мурғ ба мо дар кор аст. қариб 1 кило ҳаст, яъне инҷо 800 грамм аст. гӯштҳоро майда мекунем, онро дохили зарф мекунем. ба он ним қошуқча содаи ғизохӯрӣ ҳамроҳ мекунем. оби ними лимӯ, каме намак ва 1 қошуқча нашоиста крахмал. хуб омехта мекунем ва ба муддати 15 дақиқа сарпӯшашро пӯшонида мемонем. ба тоба каме равған илова мекунем. мурғҳоро орд мезанем ва ба тоба равон мекунем, бирён мекунем то сурх шудани як тарафаш. вақте ки як тарафаш сурх шуд, тарафи дигарро мегардонем ва сарпӯши тобаро мепӯшем ва дар ҳарорати паст 10 дақиқа нигоҳ медорем. хуб омода шуд.